Aziz, подписчикони канали Азамат ТЖ, хуш омадед, ҳама каса зинда ва саломат бошед. Ин бозии шашай, братано, старти бозии шашай, ҳаматон ждать кунед, насиб боша, пага видеош меброя. Бозии шашта якта шоҳҷоиза, якта мошин мондагем, бо якта асп монда, аспи бизӣ чӣ хел ваъда кардум барои шумо, якта аспи бизӣ мемонам гуфта, якта аспи бизӣ барои бачаҳои мошинсувор, яктага мошин мондагем, якта Некси, яктага аспи бизӣ мондагем дар бозии шашай. Пага видеоша меброя, нархи билет ҳам 500 рубли гуфтагӣ места. Ана общий билет 999 дона мешава, общий приз 99 дона мешава. Ҳама ира медонем, бародарони азиз. Ана призора як бор дига нақл мекунем, як бор дига гӯш кунед хишу када, якта мошин, якта асп. Ози ҳамаш ҳамаи призора мегум, гӯш кунед хишу. Ана главный призои бозии шаш якта мошин мешава, якта асп, як донаига 500 доллара мешава, яктаига 500 доллара, яктаига 10 000 рубла, як донаига 1000 сомона, 50 доллара 15 дона мешава. Ана 500 сомона ига 15 дона ига 500 сомона, 22 000 рубла 20 дона мешава, 1000 рубла 30 дона. Общий бо сюрпризо ҳастай, шербачо сюрпризо ҳастай. Общий приз 99 дона, общий билет як, общий билет як 990 дона мешава. Ҳама ждать кунед. Салом алейкум, азиз дӯстlar, хуш келибсиз Азамат ТЖ каналига. Oltinchi o'yinni starti bo'ladi, братанlar. Oltinchi o'yinda birta avtomobil, mashina, Next mashinasi qo'yilgan, yana bitta uloq chavotgan ot qo'yilgan. Hammalaringiz 500 rubl evaziga shunday mashina, shunday otlarda yutib olishlaringiz imkoniyatlaringiz bor. Hammalaringiz podeshka qilib shu videoni ko'rib birtadan like qo'yamiz. Shu video 2000 dona like bo'lsa, shu video 2000 dona like bo'lsa, yana 10 000 rubl degan o'zimning shotimdan yana qo'shaman prizlarga. 10 000 rubl degan 2000 dona like bo'lsa shu video. Hammalaringizga xush kelibdi yana bir bor. 6-o'yinga start. Mana shu prizlar ko'rib turganingizdek yana bir bor degan o'z mashinani xush emas sizlarga ko'rsataman. Tomosha qilinglar, atni mashinani.